салом дӯстон, дар бозии ҷавобии зидди Арабистони Саудӣ билохира мунтахаби мо тавонист шогирдони Манчиниро аз 3 имтиёз маҳрум намояд. Тими миллии футболи Тоҷикистон аввалин шуда ба дарвозаи Арабистони Саудӣ гол зад. Мунтахаби ин миллиардерҳо дар ин марҳилаи интихобӣ голи аввалинро аз тури дарвозаи худ берун оварданд. Дар ин видео аз муваффақияти тими футболи Тоҷикистон мегӯем. лайки қиматбоҳои худро гузоред. мо бошем сар мекунем. дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. мусовии арзишманд барои тими миллӣ албатта ба як андозаи баробар ба пирӯзиҳо, зеро дастпарварони Гела Шекеладзе тавонистанд то ба охир муборизаҳои беамон баранд. мумкин пои қадами шегирд ба Тоҷикистон бошад ки мухлисон бозам хурсандона аз варзишгоҳ рафтанд. аз ҷониби дигар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе макони пуриқбол аст. 5 бозӣ пайҳам аз сатҳи бошгоҳӣ то мунтахаб мо зидди тимҳои гуногуни қавӣ сахт истодагарӣ мекунем. агар ба бозӣ niгарем, ростӣ то анҷоми нимаи аввал бозии мунтахаби мо заифтар аз рақобати сафарӣ зидди саудиён буд. хушбахтона барои миллипӯшони мо ҳарчанд саудиён аз аввал дар майдон аз лиҳози тактикӣ бозии бо низом доштанд, вале нафари голзан не. як ҷиҳати дигари мусбӣ барои дастаи аввали Тоҷикистон албатта ки бозии барқарории ҳарвақтаи дарвозабон аст. Рустам Ятимов чун ҳамеша зарбаҳои андак-мандакро умуман назар намекард ва ҳеҷ аз сейфҳои худам даст намекашид. ноомади кор дар ин бозӣ он буд ки яке аз дифоъгарони асосӣ Ваҳдат Ҳанонов аллакай дар нимаи аввал бо сабаби ҷароҳат аз майдон канор рафт, вале бозии Содиқҷон Қурбоновичи ҷавон ҳам он қадар бад набуд. истодагарии тими мо дар нимаи аввал баъри сар наҳодани гол албатта бо комёбиҳо ҷамъбаст шуд, вале дар баробари ин аз аксулҳуҷумҳоам кореро карда натавонистем. аммо шурӯъ аз дақиқаи аввали нимаи дуюми рақобат бинобар фориғболӣ назди дарвоза аз дасти Албурайкан гол сар додем. баъди 0-1 шудани ҳисоб гумон мерафт ки кор бо ҳамин голи ягона тамом мешавад ё саудиён метавонанд голҳои дигар зананд. ба ин кор албатта не Ятимов розӣ буду, на дифоъгаронамон. аслан талошҳои ҳуҷумии саудиён бештару бештар буданду аксулҳуҷумҳои мо ба маротиб камтар. ба шарофати хурсандиҳои бузург ва дастгирии мухлисон як аксулҳуҷуми тимамон бо голи ҷавобӣ ҷамъбаст шуд. рустам соиров билохира тавонист дар дақиқаи 80 ҳисобро баробар кунад ва як холи арзишмандро ба миллат тақдим кард. дар идомаи бозӣ ҳарчанд саудиён саросимавор барои задани голи ҷавобӣ рафтанд, дигар ҳисоб тағйир наёфт. тими миллии Тоҷикистон бошад тавонист аз гранди футболи Осиё бо худи Манчини дар замини хеш як хол ситонад. роберто Манчини ки худ қаҳрамони Англия ва Аврупо аст, ахиран дар Душанбе зидди Тоҷикистон натавонист истиқбол аз пирӯзӣ кунад. саудиён бошад аз чорумин пирӯзии пайҳам маҳрум шуданд, вале бар замин агар урдун зидди Покистон пирӯзӣ ба даст дорад, мунтахаби мо бо мусовии хеш аз зинаи дуюм ба сеюм мефарояд, вале дар идома моро баъри рохати ҷоми ҷаҳонӣ бо финалисти ҷоми Осиё муборизаи беамон зарур меояд. хулоса, имрӯз шоҳиди бозии хеле сусту пурхатои асабхаробкунандаи тими миллӣ будем ки баъди ҳунарнамоии хубашон дар мусобиқоти осиёӣ нисбатан ғайричашмдош ба маънии манфиашам буд. 10-15 дақиқаи қисми аввал сахт умедворкунанда буд, аммо баъд афсус ки инони бозиро аз даст додем. ҷое ки пас бояд дод зарба мезадем ва ҷое ки зарба задан лозим буд пас медодем, он ҳам аксар ба пои ҳариф мерафт. хусусан баъди голи Ароб раги поямон кашиду давиданамон ҳам сустар шуд ва эҳсос мешуд ки хуши бозӣ карданамон ҳам намонд. ҳатто баъди голи худамон ҳам пойҳоямон аз хоб бедор нашуд. дар навори як дақиқаи поёни бозӣ дидан мумкин аст ки одатан ҳар дастае ки гол задан мехоҳад охирин нерӯяшро ҷамъ мекунаду ба ҳуҷум мегузарад, аммо ба шербачаҳои мо ин амал дахл надошт. баъди бо ҳамин ният тӯбро зуд ба пеш партофтани Рустам Ятимов ҳама дар хати муҳофизат қарор доштанд ҷуз 2 нафар ки ҳуҷумашон бебарор буд. болои мурда 100 чӯб гуфтагӣ барем. бар зами он ки бозӣ суст буд, шораи ҳар замон 3 ё 2 бозингарон ба ҷои 3 бозингар ва зарбаи нодақиқ ба ҷои зарбаи хато гуфта пардоҳои гӯши дилро бо нохун мехарошид. шумо дӯстон дар бораи рақобати миллипӯшони мо чӣ фикру ақида доред? ҳатман андешаҳои худро дар комментария нависед.
ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.